ва духтарако инами киртои тренде ки 700 сомайку ҷои ҷоша ёфтам ай 420 сомон то 450 сомона бовар мекунен. ира бинен ба дараҷаш хушрувай мана марҳамат аз ами размери майда сар карда ё маҳкамакан кори дастӣ рафта гай сабука ки хушрувай духтаро аз размери майда сар карда то 110 килога одама размер астай марҳамат духтарако ира бинен интихоба бинен чихо хушрувай ҳамаш борои намо тренде ки 700 сомон ба камишай ина марҳамат ҷои ҷош дасти якум шаёфтагим ай 420 сомон қиматаш неми 450 сомон ай мақсад бинависани хоҳарака расмоша мепартоян ба ҳазур интихоб кунен ина ягон ҷо рафтанда ку чиста писта бои гуфти гапо ай 2000 киртада и фасон метова охира бинен интихоба бинен чихо хушрувай ба камиш ҳамин чиз 700 сомон ай лекин ина духтараки хушру нархша барои шумо нигоҳ кунен аҷоибота иша 18 фасон иша 18 фасон ҳамин покиза кори дастия барои шумо ина ай 420 сомон то 450 сомон маҳкамаки падклад дора кай духтаро марҳамат рақамашон ҳастай касседа дар корай вариант беҳад бисёрай да як кадр ҳамаи хушругира нишон дода намешава пачка дора духтаро бинависен расмои дигаршам мепартоям интихоб кунен ҷошда бурда шумода мерасонанд вай абайни стило курто астай ку ина диден духтаро ира бинен охи 420 сомон 450 сомон ҳамин ду нархай марҳамат духтаро чӣ хеле гуфтам ино фақат доставка доранд касе бихоҳа биёя аз наздик бупуша бинайна хонашдай духтарака магазин доштак маҳкам кардагай ҳозир намиёра ҳамаша 420-450 сомон кардагай и духтарак магазинша маҳкам кардагай духтаро нигоҳ кунен ҳамин наворда чизе ки нишон медиҳам нархаш аз 99 сомон сар мешава то 599 сомона инами намудор дестен чихо хушручан ипекои тоза оригиналан аи ҳам юбочни ҳастай ҳаминам хеле киртаи базашкати ҳастай хоҳен иша мегирен хоҳен мисол юбочниша мегирен инай вариантам бинен ини юям ҳуқа хушручан ки ай пеш ози мактаб сарш дестай ина марҳамат донишҷӯи духтарако муаллимаҳо метонен харидорӣ кунен беҳад вариант бисёр дора магазин шаки маҳкам кардагай ҳозир скидкаи калон сар додагай ҳамин киртое ки мебинен аз 99 сомон то 599 сомона нархгузорӣ шудагай хоҳен биёен хонаш бупушен бинен харидорӣ кунен духтаро ина ё юбочниша на ипекора ина нигоҳ кунен да юбочниша ипекора бинен чихо хушрувай ай 99 сомон то 599 сомона хоҳен хонаш биёен хоҳен нависен худаш шумода доставка мекуна нигоҳ кунен киртоша дестен духтаро чихо хушрувай ин ё бори бишкека на мана ин шарфдорошам ҳастай خلاصه 99 сом то 599 сомона бинависенша ҷудогона нархоша гап мезана ки кадомаш 99 сом шудагай мақсад кадомаш 200 сом шудагай кадомаш 400 сом шудагай мақсад иша бо метонен ай хоҳарак худаш пирсон шавед лекин ҳамин қа мегумтона ки магазин маҳкам шудагай ҳамаша ба скидка додастай скидкаҳои грандиозни кати мана марҳамат муроҷиат кунед ин ами духтарак обтавик буд бозори корвонда ҳозир маҳкам кардагай времена ҷоша марҳамат чӣ боре ки дора скидкаи калон кати пешниҳод кардестай оригиналай борош марҳамат пастелам дора полотенцои фасонам дора курпои хушруам дора хулас ҳамаи борош оригиналай ина каседа дар корай духтарако метонен хонаш биёен бороша бибинен омада наметонен бинависен худаш любой ҷо доставкатон мекуна хушрувай дар ҳақиқат ҳам борош хушрувакай арзон додестай мана марҳамат успет кунен духтаро успет кунен бихезен биёен иҷа пастели покистонам дора пастели туркиям дора гуанҷӯам дора марҳамат интихобаш зиёдай духтарако ира бинен охи гуфтестам ку доставкаам дора хоҳен биёен бинен хоҳен нависен любой ҷо худаш шумода доставка мекунад инаи дастархонаи оригиналам тамоми намудуш ҳастай вай якура бинен чихо хушрувай борош дар ҳақиқат ҳам фасонакай духтаро дасти якумай мана марҳамат хоҳишмандо биёен бинен харидорӣ кунен турецки тоза духтаро магазин маҳкам шудагай нигоҳ кунен ҳамин 250 сомон ҳамин леди 250 сомон кам нестай ина размерои баталам дора размерои майдаям дора вариантора бинен чихе бисёрай хулоса магазин шаи духтарак маҳкам кардагай тамоми намуча 170 сомонӣ кардагай ина бирен любой ҷора бинен материалош хебе маечнияй ина марҳамат ира бинен охи ира бинен чихо интихобуш бисёрай хулас духтаракои азиз нархиш беҳад дастрасай 170 сомон гӯям нархи турция шумода додестай ҳозир ҳамин чизора ина касе бигира раҳмат мега хоҳен биёен хонашда бинен интихоб кунен хоҳен нависен ҷошда бурда шумода доставка мекуна интихобша бинен чихо бисёрай чихо хушрувай боро
борош иҷода пастелои фасонам дорад дастархон полотенца ина арусако ҷои шумояй и духтарак худаш оптавик буд ҳози маҳкам кардагай магазинша любой чиза скидкаи калони бад ка ти пешниҳод кардистай ина бо духтарако брен интерес кунен ки ами леди чанд сумай медонам ки 250 сомона ина мерен мебинен леки биёнен ай хоҳараки май 170 сомонӣ харидорӣ кунен ё нависен то хонатона бурда мерасонатона анай комплектора бошаку духтаро ҳаме хем мепурсан ина марамад оригиналша ҷоша ёфтагим духтарак худаш оптавик буд ози магазинша маҳкам кардагай ай хуна арзони баду дистай нигоҳ кунен духтаро качествоошон люксай камакак маълумот бите дар бораи ами пастелни билёд покрывала детоналочка простен размерашон евро материалашон хебеи тоза катушки намегиранд рангошон намеброянд духтаро дидена комплекти фасон курпа дорай ина марамад дурушта бо метавонӣ бо курпа андозия қавстарак мешава ихдаш тоқая ина марамад покрывалаш ира нигоҳ куненда хушрӯай размеро еврояй ира бинен калонай размераш и качествора бинен чӣ хушрӯае чандта цвет дорад дутаи дига налучка дора хулоса як комплект инам хеле курпадори фасон мақсад покрывалдори фасони оригинал 350 сомон ҳами чиза то 500 мефурӯшанд ина 350 сомон духтарак мега ки ман 200 чансмашам дорум агар хоҳен 200 чансмашам доставкашон мекунам ё ки суратошам мепартом интихоб кунанд складаявай ана баъд инаи вариант астай инаи варианташ боша 600-700 сомоная леки ҳозира чанд сум кади 400 сомон и синтифоная курпа духтаро курпа простин детоналучка ина нигоҳ куненда вариантош бисёрай хулоса нигоҳ кунен чихо пастелои хушрӯ дорай духтарак пижамои фасон дора турецки пастелои оригинал дора дастархон дора мақсад борош хушрӯвай ина касе мегира раҳмат мега хоҳен биён бинен хоҳен нависен ҷошуда бурда шумода доставка куна ва тамошобинон ира бинен иқо хушрӯва нигоҳ кунен дастархонои необычни гуфти гапо дастархонои эксклюзивни касседа дар кор боша ира бинен охи чихо хушрӯваи ҳамаи размерош астай нархош аз 90 сомон сар мешава то 500 сомонара ҳаст ира бинен чихо гифтирош хушрӯи фасонакай ки ҳар ҷода намебинен мана бори оригинал касседа дар кора ира бинен чихо дастархонои хушрӯ дора и хоҳарак дар ҳақиқат ҳам борош хушрӯвай баъд нигоҳ кунен уҷара бинен пачка оригинало тамоми намудои дастархон аст аз 90 сомон сар меша то 500 сомона вобаста ба размер шайда 500 сомон чанд метраяй 5 метраш 500 сомонай бовар мекунен бовар кунен ба дараҷаш борош хушрӯ баъд нигоҳ кунен духтаро нигоҳ кунен магазин маҳкам шудагай борои оригинал и духтара худаш оптавик буд ҳози магазинша маҳкам кардагай тамоми бороша скидкаи грандиозни кардай очабачаай ку ай 50 сомон сар меша бовар мекунен очабача полотенцаои фасон ай 50 сомон сар меша то 110 сумара дора ҳама яки 170 150 ай ку ҳози 110 сум кардагай очабачаои оригинали фасонаки хушрӯвака ина марҳамат занҳои азиз духтардоро марҳамат бихезен дастархонои оригинала ина мисол полотенцо пастелои фасона аз инами хоҳарак биён бигирен раҳмат мегем барое ки арзон додистай ба качествои борош хушрӯвай ина мисол инами пижамо 250 сомона фирмаи ледия иҷада боша 170 сомонай любой чиша скидка кардагай ина хоҳишмандо биёен аз наздик хитон як боракак бинен муқоиса кунен баъд харидорӣ кунен